Оплачивай кредиты с DC Wallet в любое время. Ё занак, мон якдам ин телефонта. Яхты, ина бинед, зе ёфтам. Зе ёфтӣ ки? Компания номаш Транс Альфа, Россия бор меовадааст. Ҳозир роҳ руст, бефоида ин гапо. Иҳо мебиёрад. Ҳам предоплата не. Биё, сони пулша медодед, фаҳмдасидме? Ҳам ина бинед, бо зебдааст. Агар рава ягон чизтон шиканад ё гум шавад, пулша медодааст ё ҳамхела хирда медодааст. Ин компания зӯр будасу, айнҷам ягон чиз дода фисоним, гиром мебрафта бошад я? Чува ки? Бувата дода мефисондам де. Вама? А, як бор меҳмонӣ ба омда, ҳеҷ неки буравам, 3 сол шуд, мо ки зиндагӣ мекунам. Абба, шумо халос мехоҳдагида? Рава ягон чи шавад чи бува? Одам намеша чу. Худат гуфтоси ку, ягон чиз шавад агар, пулаша метиҳад ё наваша гиром метиҳад гуфта. Ин дафъа буви нағз мефуромад ми? Беги, дорогая, беги. Беги ради папы и мамы.